ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як хонаи дигар дар кӯчаи Малика Собирова назди Сазидания. Инҷо ошёнаи 12-ум аст. Дар як ошёна 4 талиф, ороиши зебо ва хонаи имрӯзаи мо. Хонаи имрӯзаи мо масоҳаташ 154 метри квадратӣ мебошад. $1450, $223,000. Инҷо даромади умум нигоҳ кунед. Баъдан яка бахтиёрҷон созид назди яка вона меҳмонхонаи бениҳоят бузург дорад. Кондитсионер низ дорад. Ҳозир хонаак салқинак аст. даромади асосӣ инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом. аз даромад ки даромадӣ рост меҳмонхона медароянд. усу зонаи семейӣ мешавад. қисми оилавӣ ҳоҷатхона ҷудо, ҳаммом ҷудо, техникашам ҳаст. тёплый пол дорад. ҳамин ҳар ҷое ки кафил аст, ҳамаш тёплый пол аст. фаршҳои гарм. ҳамхонаст яка бахтиёр. инҷо ҳуҷраи хоб аст. дуюм хона. ҳоҷатхона ҳаммом дорад. Мастер бедрум. вай ошхонаро бинед чӣ қадар фазои кушод дорад. мези корӣ бо ҷойи нишаст. холодильник низ дорад. техникаш ҳамаш бош аст бо сифат. ошхонарам кафел дорад. ирам тёплый пол аст. ва инак сеюм ҳуҷра. тирезаҳои панорамни, кондитсионери хунакак. баъдан нигоҳ кунед, ҳам аз ин тараф манзара, ҳам аз ин тараф манзара. дӯстони азиз, дар тавсиф рақамҳо ҳаст. саволотон бошад, занг занед, пурсон шавед. бохи дар амони худо бошед. худо нигаҳбон. то боздид.